Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом Тиҷей. Номи ман Шаҳром. Имрӯз пешкаши шумо як ҳавлиро мекунем, ки ҷойгир аст дар ноҳияи Рудакӣ. ҳавли аҷоибот мебошад, навор бениҳоят шавқовар аст. Барои ҳамин ҳатман то охира тамошо кунед. Шурӯъ мекунем. ҳавли 20 сотиқ замин мебошад. 7 дар хона дорад. хонаҳош бениҳоят калонай. марҳамат аз якум бино сар мекунем. ин якум ҳуҷра мебошад. ворид мешавем ба дуюм ҳуҷра ва хотиррасон мекунем, ки хона бо 70% чизу чорааш фурӯхта мешавад. сеюм ҳуҷра, ки хеле ки мебинед хонаҳош бениҳоят калон мебошанд. чорум ҳуҷра спални мебошад ва ваннаву туалет қатъи шифонер дорад. панҷум ҳуҷра. дӯстони гиромӣ, стенкае ки мебинед ва аксарияти мебелҳои ҳамин хона бо дасти соҳиби хона сохта шудааст. бениҳоят сифатшон баландай. инҷо ваннаву туалет мебошад. марҳамат шифонер иам кори дастияй. ва мегузарем ба дигар хонаҳо. чӣ хеле ки гуфтем 20 сотиқ замин мебошад. боғ дорад, парники 2.5 сотиқа дорад, ҳезумхона, оғилхона, навес, мурхона, ҳама чия дорад. камтар пас ҳамаашро нишон медиҳем. мегузарем ба хонаҳои навбатӣ. инҷо бародаро магазин мебошад. камтар майдаш кардагиянд, лекин шумо ба ҳазур метавонед калонтараш кунед. инҷо шашум ҳуҷра мебошад. ҳафтум ҳуҷра бо ваннаву туалет. ва инҷо бародаро шифонер мебошад. боз ҷои дарскунӣ дорад барои мактабхоно. хонаҳои зиндагӣ мекардагӣ тамом шудан бародаро. ҳозир мегузарем ба дигар намуд хонаҳо. якум подвалро, яъне такхонаро шурӯъ мекунем ва хотиррасон мекунем, ки дар ин ҳавлӣ 5 та подвал мебошад. ошхона, яъне кухнӣ мебошад. каравот ҳам ҳаст. марҳамат бародаро, бинед бениҳоят боғи зебо. инҷо бошад дегдонхона мебошад. ҳезумхона ва ин ду дар ваннаву туалет мебошанд. мегузарем ба оғилхонаву мурхона.
ҳамин харгӯшҳоям ҳамчун бонус меистанд. хотиррасон мекунем ки документош 100% мебошанд, ягон проблема нест. мегзарем ба дигар подвалҳо. инҷо ҳезумхона мебошад. ин подвал бошад устохона. гаражи калон мебошад. 2 мошин свободна ҷой мегиранд. ҷо барои 2 мошин ва дӯстони гиромӣ деволе ки аз ӯ тарафи гараж мебошад метавонед чапа кунед ва ҷошда дарвоза барои гараж монед. марҳамат дӯстони гиромӣ, бинед бениҳоят боғи зебо ва калон дорад. бародаро, ин ҳавли саунарам дорад. марҳамат бинед. ин дари ҳуҷрае мебошад ки дар он ҷо трансформатор ҷойгир аст. марҳамат, парник 2.5 сотиқ замин мебошад. маълумоти хонаро як бори дигар такрор мекунем. 20 сотиқ замин, 7 дар хона ҷойгир аст дар ноҳияи рӯдакӣ, ҷамоати Зайнабобод, деҳаи Олисомон, хонаи 111. ҳавли сари роҳда мебошад. свет об ҳамавақта ҳаст. аз назди хона як ҷуборча мегузарад бо оби кофарниҳон. барои ҳамин об қатъӣ ягон проблема нест. документош 100%. дар назди хона мактаб, магазино, нонвойхона, масҷид, хулас ҷош ҷои нағзе сари роҳай. нархаш $150,000 бо арзон ҳам мешавад. сомони ва рубл дар рӯи экран навистагиай. ва дӯстони гиромӣ, хотиррасон мекунем ки 1 сотиқ замин дар ин территория $5,000 мебошад. барои ҳамин фақат замини хона аллакай $100,000 болояй нархаш. марҳамат, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай 988 79 80 81 WhatsApp, Imo, Viber доранд. ҳавли ягон проблема надорад. боз бо 70% чизу чорааш фурӯхта мешавад. барои ҳамин дӯстони гиромӣ, марҳамат. мо боша хайру хуш мекунем. то боздид. барори коршумода ҳатман дастгириро фаромӯш накунед.